Салом духтаро, сӯзаи нағзаи саломатиё хубай. Нигоҳ кунед, 110 магазин омадагем. Ҳама либосашон турецкай. Ҳам хушрӯ барои ид новинкаҳои беҳад фасон овардаган. Ҳозир ма шумода якта ба якта нишон медиҳем. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза 110 магазин. Яъни магазинҳои шишагӣ. Духтаро ёд дошта бошед, назиҷа ман навор бисёр доштам. Ин ҳозир бо коллексияи новинка овардаган. Борои фасони идона овардаган. Барои вай хостум боз ҳам навор гирифта шумода тавсиятим. Баъд бисёр чизошона ҳозир арзон кардаган. Барои ид аксия гузаштаи духтаро ҳама чизошона арзон кардаган. Мана нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯай бурошон. Беҳад фасонак. Мана ҷинсакҳои хушрӯ доранд. Болопӯшҳои фасон доранд. Хулас новинка хеле ва хеле зиёдай. Ана ин амуд курто омадагиай, кори дастӣ рафтагиай. Духтарако ира меша болопӯш барин пӯшен, мешава курта буринам пӯшен. Аҷоиб хушрӯ, марҳамат, летний вариант. Ира варианти нами баҳоронаву тирамоҳинаша ман навор гирифта будам. Ина тобистонаш омадай. Чандта расветкаи хушрӯ. Диден расветкаҳош чӣ хел фасонай. Беҳад хушрӯай. Бори туркӣ 1200 сомона борай. Аксия рафтестай 1000 сомон кардагена. Ана баъд як варианти дига беҳад хушрӯ. Ина ира нигоҳ кунед. Идвойкаяй, қадвойкачаи фасон. И чанд пулай? Ино 1200. Ипек 1200 сомонай кати кирташай духтаро. Як борак ипека фасониша бинен. Аҷоиб. 1500 сомон буд, ҳозир 1200 сомон кардаган. Як борак қафош ҳам нишон тиҳем да. Мана пушча бинен чӣ хел духтагиай. Хулас 1200 сомон. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза 110 магазин даянд. Яъни магазинҳои шишагӣ биёед. Ин куртора бинен духтаро, куртои тоза туркӣ. Марҳамат, вариантҳои идона омадай. 1200 сомонай 1000 сомонӣ кардаган. Бинен кори дастӣ рафтагай. Ҳозир умумӣ нишон тиҳемтона духтаро. Боварӣ дорам махултон мешава. Дига цветошам астай. Материалшам қа хушрӯай. Ина бисёриё мехоҳанд ягон чизи необычный хушрӯ пӯшад. Марамат турецкий оригинал. Чанд намуд омадагиай. Метавонед омада аз наздик дида харидорӣ кунед. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза мешава. Марамат 110 магазин. Ҳамаи борошон туркияи духтаро. Биёен пушаймон намешен. Аксияи идона рафтестай духтарако нигоҳ кунед. Ин аминора даётон аста чанд сумай 1000 сомона 900 сомонаян. Ҳозир аксия эълон кардагиян барои ид. Кадомеша мегирен духтарако. Янамуд хушрӯай турецкий оригинал. Нархошона 650 сомон кардагиян. Ина духтаро ин нархи ягон ҷода нестай. Беҳад хушрӯай. Ира шумо баҳорда тирамоҳда ба ҳазур мепӯшен. Аҷоиботай. Ина 100 дона омадагиай барои ҳавай аксияи калон, модели новинка, аксияи калони пешниҳод шудагиай. Успед кунен, ина марамат биёен аз наздик бинен ё ки заказ кунен доставкатон мекунанд. 650 сомон. Бозори Корвон даян, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ 110 магазин. Марамат омада аз наздик тамошо кунен. Тамоша бинани азиз, ипекои фасони 1400-1500 сомона. Аксия рафтестай, марҳамат, охири пулгириш 1100 сомона. Аксияи грандиозный барои ид. Ипекои беҳад фасони туркӣ. Моделакоша бинен чӣ хел хушрӯае. Мана марҳамат касседа дар корай. Чанд модели нави ипек омадагиай. Биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза 110 магазин. 110 магазин. Айна глянцевиё чанд пулан? 700 сомон. Ира бинен чӣ хел хушрӯай. Ина беҳад фасонай. Ина 700 сомон. Иам аҷоиб фасонакай духтарако маъқултон мешава. Ҳам духтуш, ҳам материалш сабукакай духтаро салқин мегира. Ира бинен духтаром қа куртои вечерний фасон. Ина марҳамат и куртора то 2500 мефурӯшанд. Ҳозир бошад аксияи идона эълон кардаган. Турецкий оригиналан духтаро. Аксияда 1700 сомон шудагиай. Касоне ки аз ин модело гирифтаган хичон медонанд ки нархҳои и чанд сумай. Ина марҳамат 1700 сомон платьёи фасон. Платьёи вечерний вариантҳои хушрӯ. Дар бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза даян 110 мағоза. Ряди магазинҳои шишагӣ даян.
иҷада боша духтарако хостум новинкаора нишон дидем аксияора фаҳмонамтона нигоҳ кунед. Ин ҳами ҷинсако ҷинсора 700 сомон мефурӯхтана ҷинсои оригинали туркияй ҳозир ҳам як ду моделш мондагиай кам мондагиай барои авай аксия эълон кардиянд 450 сомон. Марамад ина каседа дар корай метавонен биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд ҷинсои оригиналам хушрӯанд духтаро хичонамҷо 700 сомон мефурӯхтанд. Чӣ хеле гуфтум кам ки мондай 450 кардагианд. Боло пӯш баринам мепӯшен кирта баринам ба ҳазур мепӯшеншона. Баъд духтаро медонен ана ин модело ҳастай иёям ҳамқа фасонай даётон ҳастай наворо гирифта будам ё то 1500 ай нархаш ҳозир бошад аксия идона ки рафтестай 1000 сомон. Ина кадомеша мегирен 1000 сомония нархи беҳтарин ҷои шидиш 1000 сомон. Плашовкачаи сабука ки хушрӯй ай поёнаш бо кирта дора. Кирташ тирамоҳу баҳоронаяй. Лекин варианти ҳаминора варианти тобистонаш бо омадагиай. Тобистонаш ваяй двойканаи худш тоқая. Ина марҳамат ино бошад 1100. Ина ипекошам новинкаяй. Ин мағоза бозори Корвондае тарафи пажарка байни 2-ю 3-ю дарвозадаян 110 магазин. Ина ипека бинен ичам пулай 1100 сомон новинкаяй нигоҳ кунен. ҳозир ба наздикӣ ҳамаи расветкош мебиёмадай. Мана духтарако дар кор боша биёен.